явуз ба ман нигоҳ кун. гӯш кун маро. полковник Эрдемро гирифта аз инҷо равед лутфан. дарьё, наметавонам. ту маҷбур ҳастӣ ки ин корро кунӣ. наметавонам дарьё, наметавонам. ман гумон кардам ки дигар ҳеҷ гоҳ ошиқ намешавам, вале дар ҳаётам ту пайдо шудӣ. маро боз ба ҳаёт баргардондӣ. туро ман дар ин ҷо пардохта наметавонам. мефаҳмӣ? ман ҳам ҳамин гуна фикр мекардам. ба худ мегуфтам ки дарьё, ин одам дигар ҳеҷ касеро дӯст намедорад. ба худ мегуфтам ки фикри явузро накун, аммо намешуд. бояд ки ягон илоҷаш бошад. ба фикр фурӯ рафтаед қумандон? хаёлӣ, фарз кардем ки ту ошиқ шудӣ ё ин ки касеро дӯст доштӣ. аз куҷо як девона пайдо шуда туро мегӯяд ки интихоб кун, қумандонат ё дӯст доштаат. ту киро интихоб мекардӣ? қумандон, ман ошиқ нашудаам, намедонам. гоҳо ҳолат маро маҷбур месозад ки интихоб кунам. хаёлӣ, як иштибоҳ метавонад ки тамоми корро вайрон созад. мефаҳмӣ? гумон мекунӣ ки кӯҳи барф ба пуштат бор мешаваду бор мешавад. ту зери он мемонӣ. барои чӣ ин қадар ғусса мехӯред қумандон? шумо чӣ рӯзҳоро аз сар гузарондед? чӣ рӯзҳоеро пас сар накардам, вале онҳо оташи қалбамро хомӯш карда наметавонанд. агар дар он ҷо ман дарьёро аз даст медодам ё ин ки ӯ дар он ҷо пора пора мешуд, агар боз ҷасади як дӯстдоштаи дигарамро ба оғӯш мегирифтам. дарьё инро фикр накардааст? 50 маротиба фикр кардааст. гӯш кунед, дарьё духтари нотарс аст. явуз, ту мисли гули хордор ҳастӣ, ҳамаро ҳимоя мекунӣ. дарьё ҳам ҳамин гуна аст. ту нафари мисли худатро пайдо кардӣ ки туро дӯст медорад. худашро барои ту қурбон мекунад. дигар чӣ мехоҳӣ? дигар намехоҳам ки касе бо айби ман қурбон шавад. усто явуз, муҳаббатро савдо намекунанд. мо инҷо барои савдо омадем. пул мехоҳем, мансаб мехоҳем ё боварӣ мехоҳем? гӯш кунед, ман ҷонамро медиҳам. барои парчам ҷонамро медиҳам. барои шумо, барои усто ҷонамро медиҳам. усто рост мегӯянд. дар ин кор савдо нест. аз зурӣ муҳокима кардан кори осон аст дӯстон. қумандон ақлашро гум кардааст. чӣ тавр гум накунад? акаи Эрдем, шумо вақт доред? дар як масъала бо шумо суҳбат кардан мехостам. албатта. дар кадом масъала? дар масъалаи Эйлем. хуб, гӯш мекунам. шояд каме беақлӣ ҳам намояд, аммо гуфтан мехоҳам ки Эйлем аз оғоз бо кашофони Туркия кор намекард. ҳамин тавр? бо ин чӣ гуфтан мехоҳӣ? куҷое шунидам ки чанде пеш кашофони Фаронса ва Туркия дар баъзе мавзӯъҳои асос ҳамроҳ кор мекарданд. оё ин дуруст аст? ин гуна маълумот махфист дарьё. инро ки ба ту гуфт? кӣ гуфт муҳим нест акаи Эрдем? ҳозир муҳим он аст ки дар кори мо, амнияти мо мушкилӣ пайдо шудааст. ман маҷбурам ки инро аз шумо пурсам. ин хел бошад, гӯш кун.
бале, дуруст аст. он қадар ҳодисае ки аз сар гузаронд ва он қадар корнамоиҳое ки кард боиси он шуд ки ӯро бо худ гирифтем. ғайр аз ин ҳеҷ кадоми мо шубҳа накардем ки ӯ ба ватан содиқ аст, фидокор аст. умедворам ки ту ҳам шубҳа надорӣ. ман ҳамагӣ як савол додам, акай Эрдем, ва посухамро гирифтам. агар шумо зид набошед, пас аз нисфи рӯзӣ як маҷлис мегузаронидем. хуб. седа, пас аз нисфи рӯзӣ маҷлис мегузаронем. хуб хонум Дарё. мо бо як умеди калон рафта будем, аммо қомандон қаработакро пайдо карда натавонистем. ҳоло ӯ бармегардад. ман бовар дорам. худо нишон надиҳад, агар бо ӯ ҳодисаи рӯй медод, ҳоло кайҳо боз маълум мешуд. намедонам марворидам, намедонам. ноумед шудан намехоҳам, аммо баъзан олат водор мекунад ки умедатро биканӣ. ҳамааш хуб мешавад. акай оташ бармегардад. рӯзҳои офтобӣ ҳоло насиби мо мешавад. ҳоло мебинед. иншолла марворидам, иншолла. ҳоло барвақт аст, аммо ман як ду чиз харидам. шояд ту як каме хушҳол шавӣ. барои худамон чӣ хариде марворидам? интизор шав. худоё, худоё. марворидам, инҳоро бубин чӣ тавр майдаяканд. онҳоро дида баробар харидам. худамро дошта натавонистам. чӣ гап аст Файзулло? Файзулло, чӣ шуд? маро натарсон. ту ҳозир кӯдак мехоҳӣ? кӯдак ин тавр бошад, дер кардан лозим нест. ту чӣ кор мекунӣ? Файзулло, девона шудӣ магар? ман девонам, марворидам, девонаи ту. ҳозир ман суперменам. ҳатто шавопораи бузург маро дошта наметавонад. дар касе даро мекӯбад. ҳозир ин беҳаё кӣ бошад? Файзулло, маро фарор, сипас даро кушо. маро фарор. ака, шумо омадед? ана шаҳопораи ту. ҳа, ман? чӣ филм тамошо мекардед? не ака. хуш омадед ака, ба хона дароед. дароед ака, дароед. маро бубахшед ки хабар надода омадам. ин тавр нагӯед ака. ҳа, албатта, дароед, ман ба шумо чой меорам. ҳа, ташаккури анга. чӣ? ман дар вақти номувофиқ омадам? чиё гуфта истодаед ака? баръакс,
در وقتش اومدید. چی شد سوپرمن؟ خوب فهمیدم. از پس کار میشویم. درگن خودش نمی رفته است. شخصی باوری ناکش رو میفرستاده است. آن شخص در کجاست؟ در یکی از مهمانخانه استانبول قرار می گرفته است. برای ملاقات فردا به اروپا سفر می کرده است. نام او جواد گوچلر. خوب است، فهمو. این تلفن شناسنامه‌تان با این رقم با هم تماس می گیریم. تشکر. او را تعقیب کنید. باید با خبرنگار ملاقات کند. باید دانیم که در چه خصوص گفتگو میکنند. به او آسیب نرسانید. البته خواطر نشوید. باوری داری؟ البته. من ماشین را تیار میکنم. ها یوز وقتی افته با دریا ملاقات کن. خوب. تشکر ینگه. آش شود. تشکر مرحولیدم. من در حجره درونم. من اکم را خوب میشناسم. گفتم که اکا شما مشکلی دارید ولی نگفتید. کنی نقل کنید اکا چی واقع شد؟ نقل کردن میخوام اما کمی شرم میکنم. چی طور آغاز کنم نمیدونم. فکر چیزی را نکرده نقل کنید. میدونی وقتی تیرپرانی با آدمانی درگن در محبس خانه ناگهان ملیسا با یادم اومد. چی طور اکا؟ یک لحظه چونین شد. با خودم گفتم که حاضر شهید میشوم و دیگر هیچگاه او را نمیبینم. اکا این آخر خوب است. معلوم میشد که شما در حقیقت آن دختر را دوست میدارید. گفتم که این فکر در وقتی تیرپرانی به سرم آمد. خیر این یک لحظه بود است اکا. مبادا در این لحظه با یگان نفری شما حادثه روی میداد من چطور میزیستم؟ با من بر این آدم جنگاور این کار میزباد مگر ها؟ من مجاهد راه وطن هستم. من منتظر شهید شدن از برای این وطنم، از برای همین زندگی دارم. مگر این خیل می شود که از برای کسی انسان سر و کلابه‌اش را گم کند؟ این با من میزه بود مگر از برای خدا نوازگر با من بگوی. اکا جان عزیزی من، اگر این عشق رویکی میشد تو را این گونه بلرزه نمی آورد. بله این عشق رویکی نیست. مشکلی هم در همین است. چکل گویم دوست میدارم آخر. انا گپم سر همین است که چی هم از دستت می آید. خون خو عشق وارد قلب می شود. اما وطن چی؟ عشق وطن چی می شود؟ در نزد وطن دیگر محبت ها هیچ چیزند. چرا چونی میگوی دکا؟ چی اکنون من عاشق شده خاندار شدم و فکرتان دیگر وطنم را دوست نمی دارم. با همه چیز پاسخی خودت را داری. این هر دو یکن مگر؟ البته که یکن مگر نه یکن. نه من آدمی عادیم. دو محبت به دل من نمی خونجد. غیر از قربان شدن دیگر هیچ چیز با من نمی زیبد. از عشق وطن دست کشیدن غیر امکان است. از برای خدا نوازگر با من بگو آیا این رفتار با من می زیبد؟ خیر میلش. اکنون چی کار میکنیم؟ چی کار کردن همون معلوم. اول وطن انا بعد زن.
салом бачаҳо, чӣ кор карда истодаед? ҳеҷ кор қумандон, ҳамин тавр нишастаем. дастамон барои коре пеш намеравад қумандон. ман шуморо гумон мекардам ки ба аҳдатон вафо мекунед. чӣ тавр қумандон? мо ягон гуноҳ кардем? магар мо ба назли қавл надодем? як лаҳза ҳам ноумед намешавем нагуфтем? дуруст мегӯед қумандон, дуруст, аммо ҳеҷ гуна аммо надорад. ба қавламон вафо мекунем. карабатак зинда аст ва ҳоло ӯ эҳтиёҷ дорад ки мо ба ӯ бовар кунем. мо бовар мекунем ва карабатак ҳар куҷое бошад ба ӯ нафас мешавем, қувват мешавем. чӣ тавре ки афтодем ҳамон тавр ба по мехезем ва ба он драгани палид ба таври мувофиқ ҷавоб мегӯем. фаҳмидед бачаҳо? фаҳмидем қумандон. фаҳмидем қумандон. биёед ба берун меравем, каме ҳавои тоза гирем. шумо ҳам биёед бачаҳо. онҳо кистанд? ман ҳоло мебинам. дар хона аст? бале, дар хона. ман ба ӯ чизе нагуфтам, туро интизор шудам. ӯ чӣ тавр нақш бозид? олиҷаноб. хеле хуб. онҳо ба ту чӣ кор карданд? чӣ кор карданд? маро ҳам ба ёд наовардӣ? биншин, каме истироҳат кун. маҳмуд, ин кас Драган Радкович аст. ба ёдат омад? чизе ба ёдам нест. ёд надорам. хоҳиш мекунам, ба ман кӯмак кунед. чизе ёд надорам. девона мешавам. ҳоло ҳамааш ба ёдат меояд. хавотир нашав. ман ба ту кӯмак мекунам. мо оё шинос ҳастем? ҳарду дар ҷанг ҳамроҳ будем. ту яке аз сарбозони далери ман будӣ. бародарам будӣ. ҳоло ҳам бародарам ҳастӣ. хотиратро гум кардаӣ, вале ин чизеро тағйир намедиҳад. ман кӯмак мекунам ки ҳамашро ба ёд орӣ. ман кӯшиш карда истодам ки хотират барқарор шавад. ман мехоҳам ки ту аз одамоне ки туро ба ин ҳол гирифтор карданд қасос бигирӣ, бародар. ки маро гирифтор кард? инро аз назар гузарон. шояд ба ту кӯмак кунад ки чизеро ба хотир орӣ. инҳо кистанд? оилаи ту, аниқтараш оилаи ту буданд. модарат, падарат
бародаронат, кӯдаконат. با آنها چه واقعی روی داد؟ حاضر آنها در کجایند؟ حالا نیستند. مردند. در یک حمله خائنانه ما همه آنها را از دست دادیم. کی این کار را کرد؟ ترک ها. آنها وعده دادند که به ما مستقلیت می آورند. اما غیر از کشتار دیگر چیزی به ما داده نتوانستند. همه‌شان مردند. تنها تو و همسرت و دخترت زنده ماندید و خلاص. زمین و خانه‌تان را گرفتنی شدند. وقتی که شما ندادید، روز ناگهان حمله کردند. همه را کشتند. تمام نزدیکانت در زمین کار میکردند. تو باشی با ماشین به نزد همسرت به سر زمین میرفتی، به نزد اهل ولایت. همه جا پر از دام بود، کوچه ها، راه ها. اکثریت در راه ها کشته شدند. تو باشی در راه به دام افتادی. ماشینی تو با بمبای کناری راه برخورده ترکید. ما گمان کردیم که تو هم مرده ای. یاری دهید، یاری دهید. با تو چی شد؟ من چیزی یاد ندارم. با من کمک کنید. الو درگان، آدمی که همراه شیرو بود ما پیدا کردیم. مرده است؟ نه، زنده است. زخمی است. زخمش وزنین است. میگوید که چیزی رو یاد ندارد. چی ها میگویی؟ به نهایت خوب. او را نکشید، من میآیم. وقتی ما تو را پیدا کردیم حالت وزنین بود. آن رزیل ها تو را به این حال آورده بودند. زنده ماندنت خود یک معجزه است. ما برای تو را تبابت کردن زحمتی زیاد کشیدیم. حالت وزنین را پسی سر کرده است. برقرار کردن عقل او مشکل است. سخت آسیب دیده است. زنده میماند ولی شاید که دیگر خاطرش برقرار نشود. من خاطره او را به حال اولش برمیگردانم دکتر. وقتی دکتر گفت که خاطره تو برقرار نمیشود، چشمان ما را تاریکی زیر کرد. اما به هر حال زنده بودی. این برای ما بخت بود. سپس من با دکتر گفتم که من کوشش میکنم که خاطره او را به حال اولش برگردانم. من از دشمنان قصاص میگیرم. کاری که آنها در حق برادری من کردند من هرگز نمیبخشم. من چیزی رو یاد ندارم. من آن روز هم در بری تو بودم. امروز هم در برت هستم برادرم. حاضر تو استراحت کن. من حالا باز می آیم. خوب؟ نه از جایت نخیز. маркази омӯзиши кабир скул барои хоҳишмандон ҷиҳати омӯзиши забонҳои бонуфузи хориҷӣ аз ҷумла англисӣ, русӣ, хитоӣ, кӯриёӣ, олмонӣ ва туркиро ба роҳ мондааст. илова бар ин дар ин марказ курсҳои омӯзиши барномаҳои компютерӣ ва муосибӣ бо барномаи 1С низ таълим дода мешавад. инчунин ба довталабон курсҳои махсуси тайёрӣ барои аз худ кардани саволномаҳои тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи
خороҷи кишвар фароҳам оварда шудааст. омӯзиши фанҳои дақиқ аз қабили физика, алгебра, биология ва амсоли ин дар марказ бо ҷалби омӯзгорони бо таҷриба ва дорои тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад. синфхонаҳо бо муосиртарин айёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. маврид ба таъкид аст ки дар марказ курсҳои томактабӣ низ пешбинӣ шуда ба онҳо мураббиёҳои соҳиб тахассус тарбия медиҳанд. медонӣ ман аз ҳама зиёд чиро дӯст медорам? хотираи тозаро, бахусус хотираи тозаи сарбози Туркияро. саросема шудан лозим нест. қадам ба қадам ба пеш рафтан лозим. ин одамро хуб нигоҳ кун. ӯ ба ман лозим аст. خاطر نشو. хаёле чӣ навигарем? ба ӯ хӯрок мебарам қумандон. фармоиши шуморо овардам. даро. инро бигир. ташаккури зиёд. ман дар ҳуҷраам. дар ҳуҷраи 1608. ҳамааш омода аст, ҳа? олӣ. хӯрок фармоиш додам. биё ба ту ҳам фармоиш медиҳам. фаҳмо. гузошта натавонистам. чаро? телефонаш занг зад. ягон илоҷи дигар меёбем. ба фикрам ӯ касеро интизор аст. ба ӯ шиноснома меорад. оле он одам чӣ ном дорад? фаҳмида натавонистам. қумандон, ягон ҳодиса шуд. ҳозир дарё меояд. ӯ ҳамаашро ба шумо нақл мекунад. қумандон, корҳои Драган беҷавоб бимонад. ту чӣ дар ин маврид ягон шубҳае дорӣ? асло қумандон. мо ҳеҷ гоҳ қасосамонро нагирифта намондаем. ҳамин тавр не муҷоҳид? ҳамин тавр аст қумандон. борид шудааст ки мо ба онҳо посух нагуфта бошем Файзулло? асло қумандон. албатта. боре ҳам таслим шудаем Мансур? ҳеҷ гоҳ қумандон. мо ба зудӣ Драганро дастгир карда ӯро маҷбур месозем ки дар назди қонун ва адолат ҷавоб гӯяд. ҳамин тавр не эфе? ҳамин тавр қумандон. дуруст аст фоте? дуруст аст қумандон. ҳоло ба ман қавл диҳед. то он разилро дастгир карда ба дасти адолат насупоред, ҳеҷ гоҳ ором намегардед. гапамро фаҳмидед? фаҳмидем қумандон. шинед бачаҳо. рафихон, ҳозир як хабари муҳими дигар аст. касе аз ин ҷо ба гурӯҳҳои ифротӣ хабар мерасонад. дар миёни мо ҷосусе ҳаст. афтодани дарё ба дасти Драган ҳам исботи ҳамин хабаркашиҳост. эҳтимол ҷосусе ба Драган хабар дода бошад. ҳамаатон медонед ки якчанд рӯз қабл мо аз як одам маълумоти муҳимро гирифтем. вале чӣ тавре ки террористон хонаи амниятии моро пайдо карда ба он ҷо ҳамла карданд?
ба фикри мо аз миёни кормандони худамон яке ба террористон хабар медиҳад. ҳозир ҳамаамон, ҳатто худи ман ҳам гумонбар мебошам. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба ҷараёни тафтишоту пурсупос ба мо кӯмак кунед. албатта ҳар кӯмаке тавонем мекунем. агар аз ин ҳам пеш ба онҳо хабар расонда бошанд, пас онҳо дар ҳар як амалиёт аз мо як қадам пеш буданд. ҳоло мо маълумот надорем ки аз ин пеш ҳам аз корхонаамон маълумот рафтааст ё на. ба гумонам онҳо аз фурсат истифода бурда амал карданд, чун ҳозир мо як гумонбари асосии гурӯҳи террористонро боздошт намудаем. ҳамон гумонбари гуфтаатон Орҳан нест магар? бале. пас биёед аз худи ӯ пурсем. шояд ӯ хабаркашро донад. агар ӯ медонист ба наздамон намеомад. дуруст мегӯед. қумандон, ин масъала бар дӯши кормандони амният нест магар? бале. пас чаро ҳоло эълим бо мо нест? эйлем дар маҷлисҳои қаблӣ буд ва мо ба хулосае омадем ки ӯ дигар дар маҷлисҳои навбатӣ бо мо набошад. шумо чӣ гуфтан мехоҳед? ҳамаатон саргузашти эйлемро медонед. эйлем қаблан дар хадамоти ҷосусии кишвари бегона фаъолият кардааст. хайр чӣ шудааст? гумонбари асосӣ эйлем аст? худо паноҳ диҳад. ман нагуфтам ки гумонбар ӯст, аммо мо саргузашти ӯро ба эътибор гирифта ба хулосае омадем ки беҳтараш иштирок накунад. шумо эҳтиром доред вале ӯро гумонбар меҳисобед? айнан чунин аст хомандон. фотеҳ, муносибататонро медонам, аммо хоҳиш мекунам ба ин масъала аз тарафи дигар назар кун. муносибати шахсии мо чӣ дахл дорад дарё? ман ҳамчун ҳамкораш гуфта истодаам. шахсан ман ба элем на камтар аз дигарон боварӣ дорам. ман ҳам ман бовар надорам. эйлем ва ҳам тамоми даста аз тарафи кормандони амният пурсида мешаванд. ҳамааш ҳамин. шумо эйлемро дар ҷосусӣ муттаҳам мекунед? қумандон, ин масъала ҷои баҳс надорад. шендер ҷояд. чизе ки дарё хоҳад ҳамон мешавад. то охири рӯз ӯ ҳақиқатро муайян мекунад. ба ҳаматон фаҳмо? фаҳмидем қумандон. ба ҳуҷраи 1608 гӯед ки ба наздашон одам омадааст. хуб, ӯ омад. ҷаноб, меҳмонатон омад. хуб, лифт дар он тараф аст. меоем. ба ман чизе гуфтед? ба шумо нагуфтам. ӯро нест кун. ту кисти? буюлем куҷо шуд? фаҳмид ки ӯро ҷустуҷӯ дорам, тарсид ба ҷояш маро равон кард. хоҳед ман меравам? даро.